сабти овоз аз студияи Шаҳром Медиа. мешавад рӯзе барои ман гирён мешавӣ, омаданҳои маро сахтпазмон мешавӣ. мешавад рӯзе барои ман гирён мешавӣ, омаданҳои маро сахтпазмон мешавӣ. ҳар замоне ишқи покӣ манро ори ба ёд, гирья карда ашк рехта мисли борон мешавӣ. ҳар замоне ишқи покӣ манро ори ба ёд, гирья карда ашк рехта мисли борон мешавӣ. навбаки пушаймон шида мехоҳӣ биёй пешу, мехоҳӣ ки ман қаттиичам дур нашавай пешат. рости гап ёфтима баъди ту айта зура, ёди ту рафайди мекуним ёди ура. дигар хандаҳот ба ёдум намеёра, боронаш ишта таги хона бесадо. оромона тишина лавид ки яке набира бо падараш, ё ки ягон масоя накуна ягон хел гапаш. ин қадар хорам макун ту рӯзе зорам мешавӣ, дида гирён аз қафоям сахт ҳайрон мешавӣ. ин қадар хорам макун ту рӯзе зорам мешавӣ, дида гирён аз қафоям сахт ҳайрон мешавӣ. меравам ман аз ҷаҳонат бо ду чашми пур умед, баъди рафтан аз қафоям сахт пушаймон мешавӣ. меравам ман аз ҷаҳонат бо ду чашми пур умед, баъди рафтан аз қафоям сахт пушаймон мешавӣ. рости гап ячи бугу интихоб кардам кайфа задагиём кош сиёҳу дигару шай шавбе до рӯз ма ховобед ба кайф хароб бегах берун ором тамом чизе заёб. бовар кун озираш дана мезани да ёд, мамонаку бало ба пасашам михели ҳаётай. дигар намехлим ғамша уёфта ёри навша, тирама михел сахт бихаб ёри ёфтаи навта. мешавад рӯзе барои ман гирён мешавӣ, омаданҳои маро сахтпазмон мешавӣ. мешавад рӯзе барои ман гирён мешавӣ, омаданҳои